Дониёр Набиев, пирамарди 80-солаи тоҷик ки бо гуноҳи ифротгароӣ ба 7 соли зиндон маҳкум шуда буд, аз зиндон озод шудааст. Мақомот узви собиқи ҳизби мамнӯъи наҳзати исломиро ба ифротгароӣ ва кӯмаки молӣ ба ҷангҷӯни тоҷик дар хориҷ муттаҳам карда буданд. ҳизб иттиҳомотро бепоя ва сиёсӣ дониста буд. пайвандонаш гуфтанд ки нисфи рӯзи 23 апрел Бобои Дона ба хона расид. яке аз наздиконаш ки нахост номаш бурда шавад, дар суҳбат бо радиоозодӣ гуфт ки қисме аз ҷазояш бар асоси қонуни охирини авф кам шуд ва додгоҳ пиронсоливу бемориашро ба инобат гирифта ӯро аз идомаи ҷазо дар маҳбас озод карданд. ҳоло бояд ба табобаташ машғул шавем, чун бемории сил дорад, гуфт як тан аз наздикони ӯ. мақомот ҳанӯз озодии Дониёр Набиевро шарҳ надоданд. боздошт ва ҳабси ӯ вокунишҳои созмонҳои байналмилалиро низ дар пай дошт. моҳи январ наздиконаш дар аризае ба додгоҳи олии Тоҷикистон навишта буданд ки ӯ бемории сил дорад ва вазъаш дар зиндон бадтар мешавад. наздиконаш гуфтанд ки додгоҳи олии Тоҷикистон аризаи онҳоро баррасӣ кард ва чунин хулоса баровард. зоҳир Давлатдиёров, вакили мудофиаи Дона Набиев, гуфта буд ки дар ариза ба додгоҳи олӣ навишта шудааст ки банди 71 кодекси ҷиноӣ нисбат ба ӯ татбиқ карда шавад. банди мазкур иҷоза медиҳад ки ҳукм шартӣ бошад ва ё озодии маҳкум шуда дар берун аз зиндон маҳдуд карда шавад, чун шароити назорати рафтораш имконпазир аст. он замон Асомиди Набиев, додарзодаи Дона Набиев, ба радиоозодӣ гуфта буд ки дар боздоштгоҳ бинобар сардии ҳаво ва шароит бемориаш хуруҷ кардааст ва намедонад ба ӯ чӣ хоҳад шуд. Дона Набиев моҳи августи соли гузашта боздошт шуд ва додгоҳ ӯро рӯзи 28 декабр ба 7 соли зиндон маҳкум кард. агарчи додситон хостааст ӯро ба 6.5 соли зиндон маҳкум кунад. вазорати корҳои дохилӣ дар баёние гуфт узви собиқи ҳизби мамнӯъи наҳзати исломӣ ба ифротгароӣ ва кӯмаки молӣ ба ҷангҷӯни тоҷик дар хориҷ муттаҳам мешавад. ҳизб дар баёние гуфт ки ҳама иттиҳомот сиёсӣ ва маҳз барои бадном кардани як пирамарди бегуноҳ аст. боздошти ин пирамардро созмонҳои байналмилалӣ маҳкум карда буданд, аз ҷумла созмони дидбони ҳуқуқи башар 20 январ бо нигаронӣ аз вазъи саломатии Дониёр Набиев аз ҳукумати Тоҷикистон хост ӯро фавран аз зиндон озод кунад. ин созмон дар изҳороте гуфта буд ки Дониёр Набиевро барои хайрхоҳӣ аз озодӣ маҳрум карданд. ӯ танҳо дар талоши он буд ки ба шахсони муҳтоҷ мадад кунад.